Бародарҷонони азиз, як саги дига боз аз сагузо учаш, саган якен овчарки, девонаги бад саган якен овчарка. 9 моҳаи нав, саги девонаги бад 9 моҳа овчарка нав. Саган якен одама ягон чи намега умуман. Меқабша умуман ягон чи намега. Овчарка аҳл, будак ягон чи намега, будак қабдагиаша. 9 моҳаи. Чанд сомш мегӯи? 10,000 сомониш мега, бому вила мешавад. Саги девонаги бада овчарка як каси бигира. Худаш даромиш мекунад, тамом дига девонаги бад. Якне будак қабдаги ягон чи намега. 10,000 сомонӣ мега, бому вила мешавад. Саган. Бародарҷонони азиз, касе агар намин сага харидор бошад, дар намин номеро занг бизанед. 31 40 62 88. Занг бизанед. 10,000 сомонӣ мега, бу муомила мешавад. Саги беҳтаринай будак ягон чи намега, нигахни меқабша, меқабӣ немехе ҳеҷ чи намега. Нарай ҳата нигаҳ девонаги бада боши. Сага нигахни 10,000 сомон бу муомила мешавад. Каси харидор дар намин номеро занг бизанад, муомила мешавад. Ака ҷои нами бачаҳо права гирифтан, ина нав буромадем ҳоҷи правора гирифтем, ина насиб кардаги боша хона рафтем. Ака ҷоир ина бачаҳо қати ҳама ина нав правора гирифтем, ҳама 100%. Агон чи надора, фанду фреб надора, ҳамаш 100%. Ака ҷоир ҳамаш правора гирифтем, ина даволне рафтестам. Экзаменро супурдак. Ина бачаҳо ака ҷоишо. Я саги дига боз аз сагузо учаш, сага нигахтен ин хаския нигахтен саги аҳл мондама ягон чи намега. Чимоша нигахтен чиқилай ҳавоған. Хушу чай саг 9 моҳаи нав, нара нигахтен ранги гӯграй хаски. Сага нигахтен одама ягон чи намега, не гудака не ягон каса. 9 моҳаи якним азо сомонӣ мега, бо муомила дорад. Якним да. Саг девонаги бад. Саг хашучайда, чотки саг беҳтарина. Касе агар намин сага харидор боша, дар намин номеро занг бизанад. 001 55 91 93. Занг бизанед. Сага якним азо сомонӣ мега, бо муомила мешавад. На, нигахтен. Саги аҳл одама ягон чи намега. Якин зун шукана хатоза. Ранг гӯграй фақат нига. Занг бизанед муомила кунед. Я саги дига, саги чупонӣ, нигахтен сага. Он паҳмиша нигах фақат чотки бадай. Саг девонаи бад, паҳби ҳад буланди 12. Саг 11 моҳа ҳай. 11 моҳай сага 1000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Нигада одама ягон чи намега умуман. Одама ягон чи намега. Одама ягон чи намега. 11 моҳай 1000 сомониш мега. Хеле беҳтарин саг сапс вида. Саги ҷанги ам аст ба фигум. Якне сага нарай 11 моҳа. 11 моҳа на 1000 сомон сага бо муомила мешавад. Бародарҷонони азиз, касе агар намин сага харидор бошад, дар намин номеро занг бизанед. 102 98 19 98. Занг бизанед. 1000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Саги аҳл ҳам бо нарай сифеди тоза ки ҳамин я бигир як бача хеле ҷангида девонаги бадайда. На 11 моҳа. Саги чотки занг бизанед, дар намин номеро бо муомила мешавад. 1000 сомонӣ мега. Я саги дига, саги питбул. Питбули моддаида нигахтен чиқилай. Питбул чоткияй моддаине ки ин саг як бозоидагияй, 1 солаву 3 моҳа. Нигахтен. Саги аҳл одама ягон чи намега. Беҳтарин. Негӯшбудаги не ягон ҷои дига, хеле танаш рехтагӣ нестеда. Чотки саг. Гудака ягон чи намега, як бозоидаги. Бародарҷонов, ин саг нархаш 500 сомон ай, бо муомила мешавад. Саги аҳлай касе агар ҳам сага харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанад. Номеро чанд ай? 88 80 73 76. Занг бизанед.
500 сомонш мега бо муомила мешава. Саги аълайда хеле кудом ягон чи намега нигоҳ кунед. Меқапша. Я боз уйдагия. Боз я саги дига да саг бузургчаш сага нигоҳ кунед фақат. Саги чупони. Оз ҷанг кардам. Оз як ҷанг шудохтем. Ҳамин сабаб танашам хеле. Саг чупони қайб я сола мешавад. Ҳамин я ҳафта пас мумкин я сола шава. Саги хеле аҳл кудак ягон чи намега. Хеле саги чотки сӯз. Касал пасал нест эпос оз ҷанг кардам бале. Я. Чупони. Намега? Чупони қайб я сола мешава. Чанд сом шума гӯяка? 800 мегем бо савдо мешавад. 800 сомон мега бо муомила дора. Ясага ина гудак намехапа ягон чи намега. Сага чотки. И сага номуш яка? Номуш Мезия. Мезия саги аҳл ҷанги ҳам аст да. Боз як ҷанг шудем. Чотки. Бардожно касе агар нами сага харидор боша, дар нами номеро занг бизанад. 003 03 69 51. Занг бизанед, ин сага 800 сомон мега бо муомила мешава. Саги аҳлай кудак ягон чи намега. Хеле касал ҳам нест. 800 сомон мега бо муомила мешава. Занг бизанед дар номеро. Я саги дига, саги хаски, боз саг бузургча. Сага нигоҳ кунед фақат. Хаски. Як солаи саг, саги аҳл, одам ягон чи намега. Ёзи. Меқапемуш. Одам ягон чи намега. Саги аҳлай беҳтарин да не гудака не одам ягон чи намега. Меқапша намехӯд. Бузиам кунӣ одам ягон чи намега. Саги хаски як солаи на. Фақат бечаи хишвай. Нигоҳ кунед. Чишмоша нигоҳ кунед. Ҳаворанга. Бародарҷонони азиз, касе агар нами сага харидор боша, дар нами номеро занг бизанед. 907 72 69 74. Занг бизанед. И сага 1000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Саги беҳтарин аҳл. Фақат бечаи чотки одама ягон чи намега. Мега чишмоша чихирангай. Ҳаворангай. Чотки сагай. Дар ҳамин номеро занг бизанед. 1000 сомон мега бо муомила мешавад. Саги чотки. Беҳтарин саг. Фақат бечаи хушбой.